Ҳунарманди маъруфи кишвар Файзигул Юсупова рӯзи 29 ноябри соли 2024 дар синни 50-солагӣ аз дунё даргузашт. Дар ин бора дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамкасбону дӯстон ва мухлисон хабар дода, ба аҳлу пайвандони марҳум ҳамдардӣ баён намуданд. Гурӯҳи «Ахбор барои афкор» дар саҳифаи Фейсбуки худ чунин навиштааст, ки наздикони марҳум хабар додаанд, ки ӯ як моҳи охир аз бемории дил азият мекашид ва дар Ҳиндустон ҳангоми ҷарроҳӣ ҷон ба ҳақ супурдааст. Чанде пеш дар арафаи зодрӯзаш изҳор дошта буд, ки мехоҳад шаби эҷодии худро ташкил кунад. Ӯ аз зумраи ҳунармандоне буд, ки тарғибгари либос ва фарҳанги миллии тоҷикӣ буда, бештар таронаҳои фолклорӣ месароид. Мухлисон ӯро бештар бо таронаҳои ошиқонаи ғамангез мешинохтанд, вале дар эҷодиёти ӯ таронаҳо дар васфи ватан, инчунин сурудҳои шӯх ва рақсӣ низ хеле зиёданд. Аксар мухлисон ӯро бо таронаи «Деҳқонбача» мешиносанд. Ӯ аз ҷумлаи ҳунармандоне буд, ки дар маҳфилҳо бештар иҷроиши зинда дошт ва таронаҳои пурмазмун месароид. Ёдовар мешавем, ки Файзигул Юсупова 31 майи соли 1974 дар ноҳияи Орҷонкизобод, ҳозира шаҳри Ваҳдат, ба дунё омадааст. Шоира ва таронанавис Шоирабонуи Раҳимҷон дар саҳифаи Фейсбуки худ чунин нигоштааст: «Охирин акс ва охирин суҳбат ҷигарсӯхтаам кард Файзигул. Хаёлам ин ҳамаро хоб мебинам. Дина шаб гуфт, куҷое бари дигар намеравам. Ҳамаи суханҳои охираш хайрбод буд. Маргашро ҳис кард, мисле ки одамҳоро ҳис мекарду мешинохт. Бо ин ҳама хотираҳо бе ту зистан сахт аст, духтари оча. Ҷойгоҳат биҳишт аст, сағирапарвар. Даст ба хайри ман, Файзигулҷон». Ҳамзамон сармуҳаррири ҳафтаномаи ССР Сайёфи Мизроб, рӯзноманигорон Раҷаби Мирзо, Рустам Азимӣ, ҳунармандон Сафаргул Юсупова, Афзалшо Шодиев, Ҳаётой Муминова, Зиёвиддини Нурзод, Орзугул Хуҷамова, Алишер Қаноатзода, Гулдонаи Алиёрзода, Мадина Саидзода ва даҳҳо ҳамкасбон, шоирон, рӯзноманигорон, фаъолон ва садҳо мухлис ба пайвандони марҳум изҳори ҳамдардӣ намуда, дар ҳаққаш дуои хайр карданд.